Имрӯз 5 июн аст. Нигоҳе ба сархати гузоришҳои барнома. Президент Доналд Трамп вуруди шаҳрвандони 12 кишвар ва аз ҷумла Эрону Афғонистон ба Амрикоро манъ кард. Ҳамлаи террористии ахир дар шаҳри Болдери иёлати Колорадо шаҳодати таҳдидҳое мебошад, ки кишвари мо бо онҳо рӯбарӯст. Дар ҳоле ки ҳоҷиён дар кӯҳи Арафот ҷамъ шудаанд, дар Тоҷикистон мардум аз болоравии нархи чорвои қурбонӣ нороҳат шудаанд. Қиматие ки ай тилло дар қимат мефурӯшанд гӯшта. Зани бесарпаноҳ, ки бо ду кӯдакаш дар вагон ба сар мебарад, аз мардуми саховатманд кӯмак хостааст. Мехоҳам ки ягон корсо бигирам. Беҳад зиндагим қин, акаҷонон. Мақомоти Амрико мегӯянд, ки як шаҳрванди Русия ва зодаи Тоҷикистонро бо иттиҳоми иртибот бо Алқоида дастгир карданд. Идораи муҳоҷирати Амрико рӯзи 3 июн бо нашри як баёнияи расмӣ гуфт, марди 39-солаи тоҷикро дар ҳамкорӣ бо маъмурони амниятии FBI ва ё Бюрои таҳқиқоти федералии Амрико субҳи 23 май дар шаҳри Филаделфияи иёлати Пенсилвания дастгир карданд. Дар ҳамин ҳол Доналд Трамп, президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, рӯзи гузашта қароре имзо кард, ки ба шаҳрвандони 12 кишвар ҳаққи вуруд ба Амрикоро намедиҳанд. Тафсилот дар гузориши ҳамкорам Хиромон Бақозода. Президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Доналд Трамп дастур додааст, ки сар аз ҳафтаи оянда шаҳрвандони 12 кишвар, аз ҷумла Эрон, Афғонистон ва Яман, аз ҳаққи вуруд ба Амрико маҳрум шаванд. Президенти Амрико дар ин фармонаш мегӯяд: ман бояд барои ҳифзи амнияти миллӣ ва манфиатҳои миллии Амрико ва мардумаш чора андешам. Дар наворе, ки рӯзи 4 июн дар шабакаи X нашр шуд, Трамп сабаби қабули ин тасмимро шарҳ дод. Ҳамлаи террористии ахир дар шаҳри Болдери иёлати Колорадо шаҳодати таҳдидҳое мебошад, ки кишвари мо бо онҳо рӯбарӯст. Ин ифротгароӣ аз дасти хориҷиёнест, ки бидуни тафтиши муносиб вориди Амрико мешаванд ва баъди хатми визаашон ҳам аз кишвар берун намераванд. Бо иттиҳоми роҳандозии ҳамлаи Болдер, ки боиси ҷароҳати 12 нафар гардид, як марди мисрӣ боздошт шудааст, аммо номи кишвари Миср дар ин рӯйхат шомил нест. Ҳамин тариқ, аз 9 июн вуруди шаҳрвандони Афғонистон, Яман, Эрон, Мианмар, Ҳаити ва 7 кишвари африқоӣ Сомалӣ, Судон, Либия, Чад, Конго, Гвинея ва Эритрея манъ шудааст. Илова бар ин, маҳдудиятҳои бештаре барои мусофирони кишварҳои Бурунди, Куба, Лаос, Сера-Леоне, Того, Туркманистон ва Венесуэла ҷорӣ хоҳад шуд. Дар даври аввали раёсатҷумҳурии Трамп вуруди шаҳрвандони 7 кишвари асосан мусалмониро ба Амрико манъ карданд, вале баъдан маъмурияти президент Байден ин иқдомро лағв намуд. Соли 2023 дар рафти маъракаи пеш аз интихоботи Трамп ваъда дода буд, ки манъи вуруди шаҳрвандон аз кишварҳои мавриди ташвишро барқарор мекунад. Фармони 4 июн бахше аз барномаи муфассали мубориза бо муҳоҷират аст, ки Трамп дар оғози даври дуюми президентиаш эълон карда буд. Моҳи январ ӯ ба аъзои ҳукумати Амрико дастур дода буд, ки рӯйхати кишварҳоеро, ки шаҳрвандонашон қабл аз вуруд ба Амрико бояд аз таҳқиқи ҷиддии амниятӣ гузаранд, тартиб диҳанд. Мақомдорони Венесуэла бо ишора ба фармони ахири Трамп аз шаҳрвандонашон тақозо карданд, ки аз сафар ба Амрико худдорӣ кунанд, вале Сомалӣ фавран посух дод, ки ҳозир аст тамоми масъалаҳои амниятиро бо Вашингтон дар миён гузорад. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Маросими ҳаҷ дар Арабистони Саудӣ оғоз шуд ва дар баробари бештар аз 1 миллион эътиқодманд қарор аст имсол то 7000 шаҳрванди Тоҷикистон ҳам ба зиёрати Маккаву Мадина бираванд. Бо назардошти фавти зоирони зиёд дар солҳои пеш, мақомоти Арабистони Саудӣ гуфтанд, ки тадбирҳои амниятиро қавитар карданд, то аз фоҷиаҳо ва маргу мири зиёди зоирон пешгирӣ шавад. Ҳамкорам Тоҳири Сафар гузориш медиҳад. Бештар аз 1 400 000 нафар аз мусулмонони ҷаҳон зиёрати ҳаҷро оғоз карданд. Рӯзи панҷшанбе мавҷи азими зоирон ба самти кӯҳи Арафот ҳаракат мекард, то онҷоро ҳам зиёрат кунанд ва намоз бигзоранд. Соли пеш ба сабаби гармои тоқатфарсо ва ҳарорати 51 дараҷаи бештар аз 1300 зоир дар Арабистони Саудӣ ҷон доданд. Мақомот гуфтанд, барои роҳ надодан ба ин тадобири амниятиро тақвият бахшиданд. Аз ҷумла зиёрати ҳаҷ барои кӯдакони то 12 соларо манъ карданд. Онҳоеро ҳам ки ғайриқонунӣ ба Маккаву Мадина ворид мешаванд, 5000 долларӣ ҷарима мебанданд ва барои 10 сол аз ҳаққи бозгашт ба Арабистони Саудӣ маҳрум мекунанд. Мақомоти интизомӣ гуфтанд, то рӯзи якшанбе гузашта садҳо ҳазор нафарро, ки мехостанд ғайриқонунӣ ба Макка ворид шаванд, ба ин шаҳр роҳ надоданд. Мо теъдоди зиёди сокинон ва афродеро, ки сай доштанд бе иҷоза ба Макка ворид шаванд, роҳ надодем. Бештар аз 269678 касро аз гузаргоҳҳои Макка бозпас гардондем. Айни замон 109632 мошинро, ки афроди беҳаққи вуруд ба Маккаро меоварданд, аз гузаргоҳҳои Макка ақиб фиристодем. Ба гуфтаи мақомоти Саудӣ, бештар аз 80% онҳое, ки соли гузашта ҳангоми зиёрат ҳалок шуданд, аз ҷумла садҳо мисрӣ ва индонезӣ, ғайриқонунӣ омада буданд ва ҷойи иқомату нақлиёти дуруст надоштанд ва аз ин рӯ ба гармои тоқатфарсо тоб наёварданд. Ҳаҷ яке аз 5 фаризаҳои дини ислом аст, вале аксарияти мусулмонони ҷаҳон имкони анҷоми онро надоранд, чун қимати сафар ба Арабистони Саудӣ вобаста ба дурии ҳар кишвар аз 4000 доллар то ба 20000 доллар мерасад. Барои мардуми Тоҷикистон қимати сафар ва зиёрати ҳаҷ имсол тақрибан 6000 доллар аст ва Арабистони Саудӣ ба 7000 шаҳрванди кишвар иҷоза додааст, ки имсол ба зиёрати Маккаву Мадина бираванд. Вазорати тандурустии Арабистони Саудӣ имсол аз зоирон хост қоидаҳои зиёратро риоят кунанд, то аз гармои тоқатфарсо эмин монанд, аз ҷумла аз соати 10 то ба 16 чатр бигиранд ва пайваста об бинӯшанд. Имсол маконҳои соядорро дар Макка то 50000 метри мураббаъ васеъ карданд ва системаҳои иловагии сардкунии ҳаворо гузоштанд. Роҳҳоро тавре сохтанд, ки ҳароратро нигаҳ надоранд ва имсол барои пешгирӣ аз бебандуборӣ ва талотум ва танзими ҳаракати зоирон аз дронҳо ва ҳуши маснӯӣ истифода мебурданд, то фоҷиаҳои солҳои гузашта такрор нашавад. 10 сол пеш ҳангоми зиёрати Мино 2300 нафар зери по монда ҳалок шуда буданд. Сокинон дар Тоҷикистон ҳам барои таҷлил аз иди қурбон омодагӣ мебинанд. Афроде ки тавони қурбонӣ кардан доранд, аз бозор гӯсфанду буз мехаранд, то суннати ин идро ба ҷо оранд. Ҳамкорам Маҳмудҷон Раҳматзода ба бозори фурӯши чорво рафт ва аз он ҷо ин гузоришро омода кардааст. Ин бародарон аз молбозори Кӯлоб гӯсфанди қурбонӣ харидаанд. Гӯсфандеро, ки ба гуфтаи онҳо то 2 ҳафта пеш 2400 сомонӣ арзиш дошт, ҳоло онро ба 2800 сомонӣ гирифтаанд ва мегӯянд, боло рафтани нарх беинсофист. Соф чуд намета, қимати яки ай тилло да қимат мефурӯшанд гӯшта. Чанд сима килои гӯштозӣ дар бозор? Мега ки 110 сом кишта бигӣ, намечӣ бигӣ. Аммо тоҷирон мегӯянд, иди қурбон ба нархҳо таъсире накардааст, балки хӯроки чорво ба нарх таъсир дорад ва мол аз рӯи гӯшт нархгузорӣ мешавад. Ози мақсад ҳаст, ки мисол ба кило шад, ози фақат ба кило шад. Мисол ҳисоби кило чӣ хел бигӯм, мисол 20 кило ҳаст, мумкин ҳамин 100 сомӣ 90 чанд сомиш биғалта. Мисол то баландаш 5000 мумкин 50 кило кунанд. Не ки ҳамун дар ҳамин чи худаш созай, мақсад бад нест. Авқот мехаранд, ҳамин маҳсулоти ҳамин авқот хӯрокаро мехаранд. Хай ака ҳисоби ҳамун ҳисобаш мекунад, 6 моҳ мардак менат мекунад, 7 моҳ менат мекунад, тарбия мекунад. Дар арафаи ид дар ин бозори Кӯлоб бештар гӯсфанду буз ба фурӯш бароварда шудааст. Дар бахши фурӯши гов чандон харидори зиёд дида намешавад. Сокинон барои қурбонӣ бештар гӯсфанду буз мехаранд. Чӣ мега қиматҳо гуфтан мегирам мардум, қиматҳо ягон қимат нест. Барои қурбонӣ гирифтӣ қимат нест ака, 100% ака. Нига ка чай ки метатам хена 2400. Ҳоло нарху навои чорво бо навҳояш аз 2000 то 20000 сомонӣ мерасад. Ин гӯсфанди парворӣ ҳам 12000 сомонӣ арзиш дорад. Тоҷирон мегӯянд, ки онҳо харидорони худро пайдо хоҳанд кард ва шумораи чунин ашхос сол то сол афзоиш меёбад. Ин ҳам ба нархи мол таъсир мекунад. Дар минтақаи Кӯлоб ҳар сол дар иди қурбон даҳҳо ҳазор моли майда ва калон қурбонӣ карда мешаванд. Ва дар ин бахши барнома гузориширо аз рӯзгори як зане нашр мекунем, ки бо кӯдакони хурдсолаш дар дохили вагон зиндагӣ мекунад. Меҳварои Раҳимова, сокини маҳаллаи Чорбоғи ноҳияи Варзоб, мегӯяд 5 сол боз дар вагон зиндагӣ дорад, ки тобистон хеле гарм ва зимистон хеле сард аст. Ин ҳам охирин сарпаноҳи ин зан аст, ки мехоҳанд аз ӯ бигиранд. Ҳамкорам Алишер Зарифӣ ва Амир Исоев аз зиндагии ин зан гузориш таҳия карданд. Метаспад дурунаш. Болои сар мо бо тобистон зимистонаш омезона ӯ рӯз борони боридагӣ ба ҳамин қаборон рех дурун, ки шав буд, натонистем ягон ҷо рафтан. Ин зан баъд аз ҷудо шудан аз шавҳараш бо 2 кӯдаки хурдсол дар ин вагон зиндагӣ мекунад. Вале дар ин ҷо ҳам таҳдидаш мекунанд, ки ронда хоҳад шуд. Бисёр қина чи ки мисол мебиём, меган хезе шумо светтон ғайриқонунӣ, инҷо истифода набаред. Бо мана қонун сахт шудагия, ки чӣ кунем, мега нагире свет, мега мо наметавонем, соҳибша ёбе, мега қонунӣ кунад, соҳибаш мега ки худотон бине, мега истифода бине, мега намедонам аку чӣ кор кунам. Анами бо хеле шуд, ки хеле вазъият мувазбина, беҳад вазбин шудагӣ. Пули света месупорен сари вақт? Пули света сари вақт месупорам. Меҳварой то 2 моҳ пеш дар як моҳифурӯшӣ зарфшӯӣ мекард. Бемории сутунмуҳрааш авҷ гирифт ва дигар натавонист кор кунад. Бо каме беҳтар шудани вазъи саломатиаш ҳоло дар ҷустуҷӯи кор аст, то фарзандонаш Оминахони 7-сола ва Биби Осияи 5-соларо ба воя расонад. Пас аз таваллуд шудани Биби Осия шавҳараш ӯро раҳо кард. Писарча ба дунё омад, 2 моҳа шуд, писарам гузашта. Баъди вай чанд соли дига гаштум, баъд ин духтаракам ба дунё омад. Баъди соз ба зиндагимон, 2 сол зиндагӣ ка қатимон соза, ана ки шуд и кӯдакам гуфт, ки ту қати ягон кас ягон ҷо рафтагӣ, и кӯдак ай ман неста, туҳмат кардаги ман и кӯдака, ай ман неста, и кӯдаки ман неста, гуфта ҳамин қади ҷангу ҷанҷол сар шуд, буромад рафт. Ман и кӯдак ман 7 сола кардам, инаша 5 сола кардам, як бор дарм наомад, ки пурса, ки ту чӣ ҳол дорӣ, дар куҷо ҳастӣ. Акнун бори зиндагиро Меҳварои Раҳимоваи 36-сола ба танҳоӣ мекашад. Вай наметавонад ҳамроҳ бо кӯдаконаш дар манзили волидайн ба сар барад, зеро мегӯяд шароити зиндагии онҳо ҳам хуб нест. Як додара дорам, ки ҳам додаракам камутун ёрдам мекунад, ки ҳозир нест вай дар Федератсияи Россия. Акнун зан дорад, зиндагӣ дорад. Баъд кӯдаком ки ҳеҷ ке нест, шароит надорам, ягон касба ё ки монам буром бо кор кунам, ягон кори субук ёбам ки кунам. Мувофиқиам мехоҳам, ки ягон кори субук ёбам. Беҳад зиндагим қин, акаҷоно, вазбина. Ман ҳамин хоҳиш дорам, ки ҳамин мардуми хайрхоҳ ки ёрдам кунанд, ягон сотиқ замин гирам, ки як кулбак дар мино созам. Меҳварой мегӯяд борҳо ба ҷамоати Чорбоғи ноҳияи Варзоб муроҷиат кардааст, ки ба ӯ кӯмак кунанд, вале бо сабаби расман дар қайди ҷамоат набудан ӯро ба гурӯҳи камбизоатон дохил накарда ҳеҷ кӯмаке нарасондаанд. Раиси маҳаллаи Чорбоғ дар суҳбати телефонӣ гуфт, аз шароити сангини ин зан огоҳ аст, вале таъкид кард, ки аз маҳалла дур аст ва аз шарҳи бештари мавзӯъ худдорӣ намуд. Акнун маҷбур аст фарзандонашро дар ин ҷо дар ин вагон калон кунад. Зимистонаш мисол боду борон да намешавад зиндагӣ кардан, мана тобистонаш мешавад, кӯдаком намешинанд дар дуруни хона, мебуранд беруно, да офтоб задагианшона. Як кӯдаки майдаким касала, бисёр табобат мекунем. Ҳамин ҳисоб мо 2 сум ҷамъ мекунем, ки 2 сотиқ замин гирем, ҳамин ҳисоби кӯдак мо фақат лечение мекунам, лечение дар ҳамин кӯдак меравад. Меҳварой пушаймон аст, ки таҳсил накард ва соҳиби касбу коре нашуд. Падараш бо сабаби бад будани вазъи молии хонавода таҳсили Меҳваройро ҳанӯз дар мактаби миёна қатъ кард. Меҳварой орзу дорад, ки рӯзи соҳиби сарпаноҳе хоҳад шуд ва бо заҳмати ҳалол фарзандонашро бузург хоҳад кард. Сипос, ки 15 дақиқа барномаи моро тамошо кардед. Фаромӯш накунед, ки хабарҳои нав бо тафсилоти бештар дар сомонаи Озодӣ орг ва саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбуку Телеграм, Тиктоку Инстаграм ва Ютубу Икс нашр хоҳанд шуд. Бо Радиои Озодӣ бимонед. Худо нигаҳдор.